Салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре, ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боваридони хубе. Иншаллоҳ ҳар яки шумо имрӯз дар як чандин масъалаҳои муҳим бигем ба шумо маълумот мерасонем, ки фикр мекунам донистанатон хубтарай. Навора ҳатман то охирша тамошо кунед. Лайк ва нафарҳое ки обуна шудаги нестед, обуна шавед, беҳтарин мешавад. ҳамчунин нафарҳоеда ки билети ҳавопаймо кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки дар кор мешавад, номерҳои мондагида дар WhatsApp метавонед ки нарх навора пурсон шавед ва бе ташвиш ба дили пур харидорӣ кунед. аввалан дар бораи амнистия мегем ки чӣ гуна ҳолатҳо шид, чӣ хеле ки медонем бигем, вақтам камтар мондагиай. Як бор дига шояд нафарҳое ки хабардор набошанд, аввал мефаҳмонем. мегем дар Россия ҳамихи қонуне ба имзо расидагие ки нафарҳое ки чандин муддате ҳам ки бошад дар Россия беҳуҷҷат қарор дошта бошед, шумо метавонед бе граница гузаштан рафта дар ФМС Сахрова штраф аз 4 то 7,000 супорида патент месупоред. Агар мигратсиони картам надошта бошед, бигем ки дубликатша гирифта рафта супорида метавонед. Агар ки регистратсия надошта бошед, ҳамихел рафта супорида баъдан варақа метиҳанд ки бигем ба варақа регистратсия мекунем. аз чӣ ҳолатҳо шид? бале қисми зиёд буданд ки ба ҳамин қонун рафтан, ҳуҷҷат супоридан, гирифтани ягон камбудӣ нашиду, вале нафарҳоеш ки депортатсия ва ё видварения доштанд, нафарҳое ки ба мо телефон кардан, бародар Абдуллоҳ, бародармон рафт ҳуҷҷат супорид, АФМС спецприём бурдан. ин хел шикоятҳоам бигем ки зиёд шид. барои ҳамон шахсиятҳое ки ҳуҷҷат супорӣ рафтаниянд, аввалан ҳуҷҷатҳоатона бинед, то ки ҳам хел камбудӣ нашавад. яъне нагӯед ки тавсияи Абдуллоҳро гӯш кардем, рафтем ҳуҷҷат супорӣ, ба ҳамин аҳвол ғалтидем бигем. ва баъзеҳо дар дигар шаҳрҳои Россия ҳуҷҷат супориданд ки вайҳоро гуфтанд ки камбудии шумо зиёдтар аст, ҳатто то 40-45 ҳазора штраф супорида баъдан патент гирифтан бигем. хоб, мақсади мо чиаст? мақсади мо вазъиятро фаҳмодан ва шумо бигем аҳвола дида хитон хулосатона барорен. баъдан бо пурсон мешаванд ки РВП ВНЖ шаҳрвандии Россия доштагиҳорам дар аэропорт манъ карда пурсупос мекунанд. бале бигем. РВП ва видножительстводорҳоро назар ба оҳое ки омада ба патент кор карданиянд, бо зиёдтар пурсупосам мекунанд бигем, хато намекунем. хоб, қисми зиёди мегардондагиҳош ба основанияи ЗАГС гирифтагӣ ки пурсон мешаванд ки номерҳошонда телефон кунед, якҷоя зиндагӣ мекунед, яъне як каме камбудӣ ёбанд, маълумоти бардурӯғ дод гуфта гардондан мумкин аст ва шаҳрвандии Россия доштагирам гардондагӣ будагиам бигем, бале аз телефон камбудӣ меёбанд. На фақат ки дар аэропортҳо, зиро бигем вазъият ҳам хеле ҳастае ки дар ҳамин Россия дарун доштам ки бошен камбудӣ кунен, шаҳрвандии Россияро аннулировать кардастиям. барои ҳамо хоб, рафта омаданӣ ки бошен, ҳаракат кунед то ки камбудӣ наёбанд. ранги пешина несте ки мисол шумо омаден шаҳрвандии Россия дорен, якум бароянд, ин хел нест. аз аэропорт гардонданд, дуюмбора дигар шаҳри Россия билет гирифта метонем. хоб, мо чӣ тавсия метем дар ҳолате ки гардонданд? аввалан вақте ки гардонданд, сабр кунем бигем, ҳуҷҷатҳоатона тафтиш кунем. агар то ягон муддата шуморо ба Россия дар омадана манъ накарда бошанд, метавонед ки биёед. вале агар то ягон муддата ба Россия дар омадана манъ карда бошанд, баъдаи кушода шудан омада метавонед. ҳар гуна ҳолатҳо шидагия бигем, шидагияи ҳолатҳое ки баъдаи гардондан дуюмбора омада гузаштанд, шидагияи ҳолатҳое ки баъдаи гардондан бигем депортатсия кардагиянд, аввалан аниқ кунем бигем, баъдан беташвиштар билет бигирем, хубтар аст. дар рӯйхат номон ҳаст, айни замон дар ватан қарор дорем, ба Россия рафта метонем. бале, омада метонем бигем. буданд нафарҳое ки аз Тоҷикистон омадан ҳуҷҷат карданд ки номшон дар рӯйхат буд, ва буданд нафарҳое ки граница гузаштанд, ҳуҷҷат карданд, бигем ки баъдаи қонунӣ шидан, номшон аз рӯйхат гирифта мешавад. агар ки гирифтарам нашавад, МВД муроҷиат мекунед, заявление менависед ва мегиранд. абрашенем бигем. ва рӯйхата ман шуморо фаҳмонам ки ин рӯйхат маънои депортатсия кардани шуморо надорад бигем. яъне нафарҳое ки дар рӯйхат қарор дорен, шумо агар то 30 апрела бароед, шумо шанс доред барои бо омадан ба Россия. ё ки бигем ки ҳуҷҷат кунед,
ягон камбудӣ намешавад. Вале то 3 апрела бигем ягон кор накунем ва инҷа бо бигем ки пешниҳод кардагиянд ки давом тиҳанд, вале иям маълум нест. Агар ки давом натиҳанд бигем баъд аз 3 апрел, ҳамхе гуфта шудагияд ки нафарҳое ки дар рӯйхат қарор доред, шумо дар ҳисоби депортатсия шудед ё дохил мешавед, ки баъдан бигем ҳар гуна ҳолатҳо шудан мумкин аст ки вақте ки шуморо ҳуҷҷат пурсанд, бинанд ки депортатсия ин спецприён баъдан рӯй мекунанд. Барои он беаҳамиятӣ накунед дар ин масъалаҳош беҳтарин мешавад. Ва як шаҳри Россия ба Россия дароем бо ҳамон мигратсиони карта дар дигар шаҳри Россия патент кардан метонем? Бале, метонем. Фарқият надорад масалан шумо Екатеринбург меоед, ба ҳамон мигратсиони карта дар ҳамаи шаҳрҳои Россия ҳуҷҷат кардан метонед. Ва як муроҷиати дигар барои нафарҳое ки патент месупоранд. Нафарҳое ки бигем ба указ патент месупоранд, нафарҳое ки дар ҳолати ай Тоҷикистон омадан чӣ гуна ҳолатҳо мешавад, нафарҳое ки бигем картаҳоатонро заблокировать кардан чӣ гуна пулҳоатонро гирифтен, ё ки нафарҳое ки гардонданд юнбора омаден чӣ гуна ҳолатҳо шид, ё ки ба дигар шаҳрҳои Россия омаден тафтиш дар дигар аэропортҳо чӣ гуна буд, дар комментария нависен. Ай ҳама хубтар ва беҳтар медона ҳамун шахсияте ки ҳолат дар сараш омадагия ва барои дигар нафарҳо ҳам бигем ҳам тавсия мешавад, ҳам маълумот мешавад. Фикр мекунем беҳтарин мешавад. Хуб, ҳамин қадар маълумот. Раҳмат ки навора то охирша тамошо кардем. Миннатдорум ай ҳаматон бошед.